ниҳодҳои амнияти Туркия манзили иҷораи фарди муттаҳам ба ҳамла ба тарабхонаи Рейнаи Истанбулро намоиш доданд. шаҳрванди 34-солаи Узбекистон Абдуқодир Машарипов, ки яке аз сокинони ин манзил буд, ба куштори 39 нафар дар шаби соли нав муттаҳам мешавад. ҳамроҳ бо Машарипов дар ин манзил як марди ироқӣ, як зани мисрӣ, як зани сенегалӣ ва як зани сомалӣ боздошт шуданд. манзил дар табақаи панҷуми бинои бисёр ошёна дар маҳаллаи гаронархи канори Истанбул қарор дорад. аз наворҳо маълум мешавад, ки пулис дар як амалиёти ғофилгирона муттаҳамро дастгир намуд. дар манзил нимтанаи сиёҳи муттаҳам, ки ҳангоми гирифтани навори селфи дар майдони Тақсими Истанбул дар тани Машарипов намудор буд, ёфт шудааст. ҳамчунон дар манзили иҷораи муттаҳам ба ҳамла санади издивоҷ ва компютер бо намунаи ироаи намоз ба забони фаронсавӣ пайдо шудааст. али ҳайдар, яке аз ҳамсояҳои муттаҳам, мегӯяд ӯро ҳеҷ гоҳ надида буд. ҳайдар мегӯяд рӯзи сешанбе пулис ба ӯ дастур додааст, ки аз хонааш берун шавад. ман ягон чизи аҷоиб надидам, аслан ӯро ягон дафъа надидам. ба қавли мансабдорон, муттаҳам тамоми пардохтҳои барқу хадамоти манзилро бо пули нақд месупорид ва аз инро пайдо намудани сарчашмаи маблағҳояш имкон надорад. масъулони ширкати иҷорадиҳанда низ ӯро намешинохтанд. ба гуфтаи ҳайдар, дар манзил дурбин насб нашудааст. ҳар касе хост метавонад пинҳонӣ раво кунад. ба қавли мақомоти Туркия, Машарипов масъулияти ҳамлаи соли навро ба ӯҳда гирифтааст. бар пояи ахбори нашрияҳои Туркия, дар пайи ҳамлаи гурӯҳи даҳшатафкани ба ном Давлати Исломӣ масъулияти ҳамларо бар дӯш гирифта буд.